ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. 11 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамчунин мулоқоти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарони давлатҳои Молдова, Туркманистон, Узбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. 11 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ карданд. дар кори ҷаласа президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков, президенти ҷумҳурии Молдова Игор Додон, президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев, президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов ва раиси кумитаи иҷроия котиби иҷроияи Иттиҳоди давлатҳои мустақил Сергей Лебедев иштирок карданд. ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар нишасти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида, дар музокироти васеъ бо иштироки ҳайатҳои расмии кишварҳои аъзо ҷараён гирифт. дар кори ҷаласа масъалаҳои ҳамкории кишварҳо дар доираи иттиҳод, натиҷаи раёсати Туркманистон дар иттиҳод ва мавзӯъҳои асосии ҳамкорӣ, интихоби раёсати иттиҳод дар соли 2020, дигар масъалаҳои муҳими минтақавӣ ва ҷомеаи ҷаҳонӣ баррасӣ карда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил суханронӣ карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар чаҳорчӯби узвияти худ дар иттиҳод ҳамеша ҷонибдори рушди ҳамкорӣ байни давлатҳои аъзо дар ҳама соҳаҳо мебошад. ҳамчунин таъкид гардид, ки ҳамкории гуногунҷанбаи иқтисодӣ, таҳкими муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳо ва тавсеяи робитаҳои гуманитарӣ аз натиҷаҳои бобарор ва назарраси ҳамгироии ҷонибҳо дар солҳои гузашта мебошад. изҳори боварӣ карда шуд, ки қабули қарорҳои имрӯза оид ба масъалаҳои рушди босамари ҳамкорӣ дар самтҳои зикр гардида мусоидат менамояд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки имрӯзҳо ба равандҳои рушди вазъияти байналмилалӣ зуҳуроти баландшудани сатҳи таҳдидҳои глобалӣ ва хатарҳои амниятӣ хос аст. дар чунин шароит таъмини муваффақонаи манфиатҳои умумии кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз бисёр ҷиҳат аз амалҳои минбаъдаи ҳамоҳангшуда вобаста аст. сарвари давлат изҳор доштанд, ки иҷроиши пайгиронаи қарорҳои қаблан қабулшуда дар соҳаҳои дахлдори ҳамкории мо аҳамияти бузург дорад ва мо бояд онро минбаъд низ идома диҳем. дар интиҳои кори ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баъди баррасии масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа қарорҳо аз ҷумла изҳорот дар бораи ҳамкории стратегии иқтисодии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил қабул гардид. ҳамчунин қарор карда шуд, ки ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 2020 дар ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардад. дар ин зимн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти муваффақонаи Туркманистонро дар садорати иттиҳод таъкид карданд. сарвари давлат ҷониби Узбекистонро ба муносибати гузаштани раисӣ ба он дар соли оянда табрику муборакбодӣ намуданд ва ба сарвари кишвари дӯсту ҳамсоя дар иҷрои вазифаи сермасъули раисӣ барори кор орзу карданд. кори ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил зимни нишасти матбуотӣ бо доираи васеъи хабарнигорон натиҷагирӣ карда шуд. 11 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо президенти ҷумҳурии Молдова Игор Додон мулоқот карданд. дар мулоқот ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории ду кишварро мавриди муҳокима қарор доданд.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки рушди муносибатҳо бо кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла бо Молдова барои Тоҷикистон аз самтҳои афзалиятнок маҳсуб меёбад ва байни ду кишвар имкониятҳои васеъи истифоданашуда барои таҳкиму густариши робитаҳо мавҷуд аст. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ аз ҷумла фаъолгардонии кори комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва илмию техникӣ, сармоягузорӣ, дастгирии соҳибкории хурду миёна, кишоварзӣ, соҳаҳои тандурустӣ ва фарҳангию гуманитариро баррасӣ карданд. айни ҳол дар баррасии ҳукуматҳо 7 санади байниҳукуматӣ қарор дорад ва ҷонибҳо хостори тезондани раванди имзои онҳо шуданд. татбиқи саривақтии барномаи ҳамкории иқтисодӣ байни ҳукуматҳои ду кишвар то соли 2021 ва созишномаҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тандурустӣ, тарбияи ҷисмонӣ, варзиш ва фарҳанг барои ҳарду давлат муҳим арзёбӣ гардид. дар ҷараёни мулоқот масъалаи таҳкими робитаҳо дар соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла бойторӣ, чорбодорӣ, растанипарварӣ, замбурпарварӣ, содироти хушкмева ва асал ҳамчун самтҳои дигари афзалиятноки ҳамкорӣ баррасӣ карда шуд. 11 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеъи масоили ҳамкории дуҷониба мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар оғози мулоқот нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадовро барои раисӣ муваффақона дар иттиҳоди давлатҳои мустақил табрик карданд. сарони давлатҳо нақши комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илми техникиро барои таҳкими муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва ба сатҳи сифатан нав баровардани равобити дуҷониба муҳим арзёбӣ карданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои барои ҳарду кишвар судманди саноати сабук ва кӯҳӣ, кишоварзӣ, аз ҷумла додугирифти маҳсулоти кишоварзӣ, бахши сармоягузорӣ, беҳсозии ҳамгироӣ дар соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия, обию энергетикӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва туризмро мавриди баррасӣ қарор доданд. инчунин ба вазоратҳои корҳои хориҷии ду кишвар супориш дода шуд ки ҷиҳати баррасии масоили сиёсӣ ва амниятӣ машваратҳои сиёсӣ доир намоянд. ҷонибҳо ҷиҳати афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни ду кишвар андешидани чораҳои мушаххасро зарур шумурданд. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо оид ба таъмини амнияти минтақа ҳамчун яке аз масъалаҳои мубрам аз ҷумла вазъи Афғонистон, мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир аз қабили терроризм, экстремизм, ифротгароии динӣ, қочоқи маводи нашоовар ва ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ гуфтугӯи судманд анҷом доданд. таъкид гардид ки барои расидан ба ин ҳадафҳо ҳамкории зичи сохторҳои низомии ду кишвар муҳиму саривақтӣ мебошад. дар охири мулоқот сарони давлатҳо даъват ба амал оварданд ки бо мақсади таъмиқи муносибатҳои гуногунҷанбаи ҳамкорӣ бо сафарҳои расмӣ ба давлатҳои якдигар ташриф оранд. 11 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев мулоқот карданд. Салом алейкум. Салом алейкум. Докторди. дар ҷараёни вохӯрӣ ҷонибҳо масъалаҳои пешбурди шарикии стратегӣ ва дурнамои ҳамкории судманди кишварҳоро баррасӣ намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо изҳори хушнудӣ аз имкони дидору мулоқоти навбатӣ таъкид доштанд ки ҳар як вохӯрии ҷонибҳо ба муҳокимаи робитаҳои дуҷониба барои таҳкими шарикии стратегӣ саҳми босазо мегузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз иқдомоти накӯи ҷонибдории ташаббусҳои якдигар дар арсаи байналмилалӣ ва татбиқи созишномаҳои қаблан ба имзо расида изҳори қаноатмандӣ карданд. таъкид шуд ки мо бояд ин анъанаҳоро ҳифз намоем, зеро Тоҷикистону Узбекистон дорои иқтидори бузурги фаъолсозии ҳамкории мутақобилан судманд дар ҳама самтҳо мебошанд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои татбиқи лоиҳаҳои муштарак, сохтмони иншооти иҷтимоӣ дар қаламрави кишварҳо, робитаҳо дар соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия, тавсеяи бахши тиҷоративу иқтисодӣ байни ду давлатро муҳокима карданд.
گسترش روابط فرهنگی و گومانیتری و منتظم برگزار نمودن چهاربینی‌های فرهنگی با اشتراک اربابان فرهنگ و صنعت دو کشور از موضوعهای دیگر و مهمی ملاقات بود. 11 اکتبر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر اشخاباد ترکمنستان در حاشیه جلسه نوبتی شورای سران دولت‌های اعضای اتحاد دولت‌های مستقل با پرزیدنت جمهوری قرقیزستان سورونبای ژینبکوف ملاقات کردند. در جریان ملاقات جنبه‌های مبرم مسائل همکاری، جریان تطبیق توافقات قبلا به دست آمده و دیگر موضوعهای رابطه‌های دو کشور بررسی گردید. تاجیکستان و قرقیزستان دارای سرحدات عمومی میباشند و جانب‌ها جهت حل هرچه زودتر مسائل مربوط به سرحد دولتی ابراز اندیشه کردند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که تاجیکستان با تکیه به عنعنه‌های نکوی دوستی و همجواری جانبدار رشد همکاری متقابلان سودمند با قرقیزستان میباشد. اظهار اطمینان کرده شد که ملاقات امروزه برای حل مسائل‌های مبرم از جمله جهت پیشبرد مذاکرات در مورد معین کردن خط سرحد دولتی مساعدت عمیق خواهد کرد. در این زمینه پیشنهاد گردید که لایحه موافقه شده بین دولتی سازشنامه سرحد دولتی تاجیکستان و قرقیزستان به امضا رسانده شود و با این راه امکان است زمینه‌های حقوقی نتیجه فعالیت چندین ساله کمیسیون مشترک مستحکم گردد. ادامه اخبار. امروز در شهر دوشنبه فستیوال جمهوریوی طعام‌های ملی جنبش گردید. در فستیوال مذکور نمایندگان از 25 شهر و ناحیه‌های مملکت اشتراک نموده بیش از 100 نامگوی طعام‌های ملی را به معرض گذاشتند. گزارش صدرالدین سراج‌الدین. فستیوال جمهوریوی طعام‌های ملی در اساس جدول فستیوال، نمایش، جشن، عید، آزمون‌های عنعنه و هنرهای مردمی در جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2019-2021 که با امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تأسیس گردیده است، در سطح دهات، شهرک، ناحیه، شهر و ولایت‌ها برگزار شده. آن اینک در پایتخت مملکت شهر دوشنبه با شکوه و شهامت و در سطح بلند جنبش کرده شد. نمایندگان از شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌های سوغد و ختلان، شهر دوشنبه و شهر و ناحیه‌های تابع مرکز با آماده نمودن نامگوی زیادی طعام‌های ملی و آراستن دسترخوان تاجیکانه در مکان برگزاری چهاربینی که کاخ استقلال پایتخت انتخاب گردیده بود، فضای عیدانه را برپا نمودند. امروز ما نگران به آن هستیم که طعام‌های ملی ما، عنعنوی ملی ما، رسمیت رسوم ما باید که احیا باشد. اون از بین نرود، زیرا ما از قدیم الایام خیلی یک مدنیت و اویله‌داری، روزگارداری بوی داریم و امروز خواسته به این دقت دادن، مهربانی و غمخواری سرور دولت می باشد که چنین فستیوال در تمام جمهوری و خصوصا در ولایت سوغد، یعنی آن از جماعت‌های دهات دوردست و شهر و نواحی دایر گشت و امروز دوره نهایی در جمهوری در تاجیکستان، یعنی در شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. ما در اینجا غالبان آزمون ولایتی در اینجا اشتراک دارند. زیاده از 20 نمود طعام‌های ملی که خاصه به ولایت سوغد طعام‌های ملی دارند در اینجا پیشکش نموده ایستاده‌ایم. در این چهاربینی صرف ملی نمایندگان از دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، ساختارهای داخلداری دولتی و شماره زیادی ساکنان، خصوصا جوانان اشتراک نموده با هنر و مهارت کدبانه‌ها و آشپزهای ماهر گوشه و کنار مملکت شناس شدند. ما در این فستیوال زیاده 30 نمود خوراک‌های ملی را آماده و پیشنهاد کردیم. برای ما بسیار خوب شد که از دیگر شهر و ناحیه‌ها آماده نمودن دیگر خوراک‌های ملی را آموختیم. طور مشاهده گردید اشتراکداران با حس بلند مسئولیت و احترام گذاشتن به فرهنگ قدیمی ملت تاجیک طعام‌های را آماده و پیشنهاد کردند که قریب به گوشه فراموشی رفته بودند. مقصد از برگزار نمودن فستیوال هم همین است، یعنی احیای هنرهای مردمی، معرفی آن به جامعه شهروندی، بلند برداشتن سطح کسبیت و فرهنگ کدبانگی و رشد بخشیدن عنعنه‌های ملی میباشد. ما یکچند نمود خوراک‌های ملی را آماده گرداندیم. ما آشپزان به نهایت میندار هستیم که این آزمون رو تشکیل کردند و ما جوانان کوشش میکنیم که چنین خوراک‌های ملی از
аз байн наравад. кӯшиш мекунем ки бештар муаррифӣ намоем ва дар тамоми олам муаррифӣ гардад. ин чорабинии умумимиллӣ ҷиҳати табодули таҷриба миёни иштирокдорон ва омӯхтану аз худ кардани тарзи пухтани таомҳои миллӣ ба онҳо имконияти мусоид фароҳам оварда, ҳамчунин дар омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва дар қалби онҳо бедор намудани ҳисси меҳнатдӯстӣ заминаи устувор мегузорад. кӯшиш мекунем ки дар оянда боз ин ҳунарҳои мардумиро ба наслҳои оянда омӯзонда ба ҳаёти мустақилона ҷавононро омода сохта бошем. даври ниҳоии фестивал аз рӯи меъёр ва шартҳои зерин, таомҳои миллӣ дар доираи суннатҳои аҷдодӣ, тарзи пухтани навъҳои гуногуни таомҳои миллӣ, сарфакорона ва моҳирона омода кардани таом, тарзи ороиш дар ҷой ва композитсияи таом, субҳона, нисфирӯзӣ, шом, таъм ва лаззати таом, аз маҳсулоти ватанӣ дар кадом фасл ва дар кадом маврид омода кардани таом, ғизонокӣ ва фоиданокии таом аз маҳсулоти ватанӣ гузаронида шуд. мо дар ин мизи худамон зиёда аз 15-16 намуди хӯрокҳои миллиро омода намудаем. барои мо иштирок дар ин озмун ифтихор ҳаст ва ин озмун дар эҳёи хӯрокҳои миллӣ ва муаррифии бештари он як мусоидати калон дорад. аз ҷониби ҳакамон ки аз ҳисоби кормандони фаъол ва соҳибтаҷрибаи сохторҳои вобастаи давлатӣ ташкил ёфта буд, ба ҳунару маҳорати иштирокдорони фестивал баҳои баланд дода шуд. таъкид гардид ки миллати тоҷик аз азал бо ҳунару маҳорати баланди пазандагӣ маъруф аст ва зарур мебошад ин анъана бо ҳама назокату нафосаташ ҳифз карда шавад, то ки ба насли оянда мерос бошад. барои иштироки фаъолона ва пешниҳоди номгӯи зиёди таомҳои миллӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои иштирокчии фестивал бо ифтихорнома ва сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. фазои идонаи ин маъракаи ҷумҳуриявиро суруду тарона ва рақсу хурсандии иштирокдорон шукӯҳи дигар бахшид. садраддин сироҷиддин, меҳрӯзи ҷумъа, раҷабали маҳмадалӣ барои барномаи ахбор. бинандаҳои гиромӣ, телевизиони тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодҳост. бо мо бошед.